боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки синамои тоҷик дар замони соҳиби истиқлолии кишвар намои миллӣ гирифт. зеро филмофарони тоҷик дар ин давра кӯшиш доранд филмҳоеро рӯи пардаи синамо биёранд ки дар баробари дорои мазмуну муҳтавои баланд буданашон ҳамчунин хусусияти миллӣ дошта муаррифгари фарҳанг ва расму оини миллӣ бошанд. ҳамин аст ки дар замони соҳиби истиқлолии кишвар филмофарони тоҷик бештар дар киноҷашнвораҳои ҷаҳонӣ иштирок намуда фарҳанг ва расму оини хешро дар пардаи синамо ба ҳамагон нишон медиҳанд. ҳамасола дар дунё кинофестивалҳои зиёде баргузор мегарданд ки дар онҳо филмофарон аз тамоми манотиқи олам ба кори тозаи худ ширкат намуда соҳиби ҷоизаҳо мегарданд. дар даври 19-умин кинофестивали байналмилалии ин акс ки ҳамасола дар шаҳри Калгари, Канада баргузор мегардад, филми коргардони муассисаи давлатии телевизиони синамо Ҷума Рустамӣ низ иштирок намуда соҳиби ҷоиза гашт. جایزه که فیلم ما به دست آورد از طرف اعضای حکمان بین المللی فستیوال این عکس بهترین اجرای نقش است و ما اهل گروه خیلی خرسند شد از این جایزه. البته این باعث خرسندی همه سینماگران تاجیک است. тарзи баргузории кинофестивали ин акс чунин аст ки аъзои ҳакамон филмҳоро қаблан аз назар гузаронида баҳогузорӣ менамояд. рӯзҳои фестивал бошад, маросими ҷоизаспорӣ дорӣ мегардад ва бори дигар филмҳои пешниҳодшударо манзури меҳмонону дигар тамошобинон мегардонанд. вақте ки ба саҳифаи электронии ман хабари хуш омад ки шумо соҳиби ҷоиза шудед, хурсандии аҳли гурӯҳ беҳадду канор буд ки як филми тоҷик дар як фестивали байналмилалии кишвари Канада ва роҳ ёфтааст филми коргардони тоҷик Ҷума Рустамӣ бо зиёда аз 50 филми мамлакатҳои гуногун рақобат намуда тавонист ки бо кори олии наворбардорӣ, мусиқиҳои ҷазоб ва сабки хосаи нақшофарин диққати ҳакамонро ба худ ҷалб намояд. мавзӯи филм фалсафӣ буда аз худшиносии инсон қисса мекунад. اصلا ایده این فیلم این است که ما این دنیا آمدیم که خود را بدانیم و بشناسیم و دنیا را بشناسیم. наворбардори филми Никос Абдукарим Уроқов буда ҳангоми сабт аз тарзи ҷадиди навори якбора истифода карданд ки ин тарзи офариниш дар ҷумҳурӣ бори аввал буда бинандаро маҷбур месозад ки аз оғоз то анҷоми филм чашм аз навор барнаканад. ҷума Рустамӣ маҳорати хуби актёрии худро дар иҷрои нақш низ истифода кардааст. бояд гуфт ки дар филми шитоби муассисаи давлатии телевизиони синамо дар коргардонии Муҳиддин Сулаймонӣ ки соли гузашта дар кинофестивали байналмилалии Кан иштирок намуд, ҷума Рустамӣ нақши асосиро мебозид. маврид ба зикр аст ки филми кӯтоҳи Иникос дар ин кинофестивали байналмилалӣ аз рӯи интихоби ҳайати ҳакамон дар номинатсияи беҳтарин иҷрои нақш соҳиби ҷоиза гардид. лозим ба ёдоварист ки барои муассисаи давлатии телевизиони синамо ки имсол ҷоизаи телевизиони солро ба даст овард, соҳиб гаштани ҷоизаи филми Иникос муваффақияти навбатӣ ба ҳисоб меравад.